ба ноҳияи Файзобод корвони пурбори китоби Шоҳномаи Безаволи Абулқосим Фирдавсӣ расид, ки аз номи пешвои муаззами миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми 2 рӯз тақдим карда шуд. ин иқдоми наҷибу камназири пешвои маорифпарвари миллат ба ифтихори 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида, ҳадаф аз он эҳёи ҳофизаи тарихӣ, густариши худшиносию худогоҳии миллӣ ва эҳсоси ватандӯстиву ватанпарастии сокинон ва пеш аз ҳама наврасону ҷавонон арзёбӣ карда мешавад. маҳсиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад, ки китоби мазкур дар нашриёти Шарқи Озоди дастгоҳи иҷроии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаҷми 2 ҷилд бо теъдоди 1 млн 700 000 нусха ба таб расидааст, ки аз ин шумора 33124 нусха асари Шоҳнома дар 2 ҷилд ба ҳар як хонадони сокинони ноҳияи Файзобод аз номи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун тӯҳфаи арзишманд тақдим карда мешавад. матлаби асосии ин шоҳасар ситоиши донишу хӯрат, тарғиби ватанхоҳию ватандӯстӣ, тараннуми истиқлолу озодӣ, ташвиқи баробарии инсонҳоро дар бар гирифтааст, ки баъд аз 1000 сол дар рӯзгори имрӯзаи мо низ аҳамияти хоса дорад. сокинони ноҳияи Файзобод ин иқдоми наҷиб ва фарҳангпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар баробари дигар ташаббусҳои созандаашон, аз ҷумла нашр ва тақдими асари барҷастаи аллома Бобуҷон Ғафуров Тоҷикон ба ҳар як хонавода муҳиму саривақтӣ арзёбӣ менамоянд ва иброз медоранд, ки ин асари безаволи Шоҳнома метавонад барои боло рафтани ҳисси худогоҳию хештаншиносии ҳар сокини кишвар хидмат карда, барои тарбияи насли бедору созанда ҳамаҷониба мусоидат намояд. Маҳмадалӣ Абдукарим Айюби Маҳмурод, Файзобод, Ахбор.